لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار. ассалому алейкум дӯстон, хушомадем ба канали мо. Умедворам ки хуб ҳастем. имрӯз бо ҳамроҳи шумо мо дар духовка мург тайёр мекунем. инҷа приправа аст, оҳар намуд, баъд майонез, оби лимон камтар мемонем, баъд дар духовка мекунем. инро раҳмати калон дӯстон барои дастгиритон. медонам ки дар канали мо хатогиҳо бисёр аст. кӯшиш мекунам ки ислоҳ кунам. ба онҳое ки дар канали мо обуна нестанд гуфтанем ки обуна шавед, дастгирӣ кунед. ин дастгирии шумо аз каналҳои мо пеш меравад. раҳмати калон ки моро тамошо мекунед. бахшиш агар дар видеои мо хатогӣ бошад кӯшиш мекунам ки видеои нағз барорам, видеои нағз съёмка кунам. агар ягон камбудӣ бошад метавонед дар комментария нависонед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. то видеои дигар худо нигаҳбонатон бошад.